Салом алейкум Шералиҷон, сози коро хуб ай, куҷои қасар усма? Инам я ширкат да ҳуҷҷатро спурда будум, ка бирам ки қабул мекунам. Насиб дуогӯ аст. Чанд қабут бекор будум. Медонам диде савдум бекорита. Ҳама соз кори хуб. Ха бовар дорам ки имрӯз қабултон мекунам. Алло нигавон. Хоб, худо нигавон. Салом дӯстам. Берун. Салом дӯст, ҳама соз, ҳама хуб. Мерем, бале. Имегу ки буди ҷаниқа ба мер ҳамсӯҳбат шидин? Рости гапи ҳамсӯҳа, сатҳи зиндагиш хеле вазбина. ҳуҷҷатша кадом корхонада спорда, имрӯз бояд қабулш кунанд. Иншоаллоҳ. Ҳай ки рафтем. Браҷон коро соз шуд, ништак шуд, қабулум кардам, пага бояд я мошин битиҳанда насиб боша. Мошина битиҳам бо коро беҳтар мешавад. Хе биши дигар туташ ки фақат. Качи мешуим шая. Чира мешуй? Мошина. Вазифара. Чи хеле шуштан брат, я бурусмона нигоҳ ки. Ҳораби авра, ин борон мебра худиш мешуяш. Ба ташкили чӣ мешавад? Ташкили? Кадом ташкили? Салом дӯстам. Ман туро дар хӯроки нисфирӯзӣ дар тарафхона Якачниёз интизорам. Шерали салом. Шояд надида боша. Салом Шерали. Хатамгин хеҷода дам бақул тохона мекуака. Я хеҷода. О, салом дӯстам. Салом. Салом. Не, сат фоида. Шерали чихе? Сози коро хуба. Дӯстам чихе астед? Коро хуб. Бахшиш зиёд Мансурҷон. Ҳамун рӯз баъди ҳамсӯҳбат шумо ба кор қабул. Ҷанро ба кор гирифтам, лекин ба шумо нагуфтам. Не, ҳамаси хуб аст. Ҳамаш фармоиш каред? Ҳама хуб аст, ҳама соз аст. Ҳанабша интизор мешем. пул одамро иваз намекунад. пул ки будани одамро нишон медиҳад.